Хуб, ин навбат мехостам боз як конкурс баҳри шумо гузаронем. Албатта, байни бонувони боҷуръат. Кист дар ин ҷо бонувони боҷуръат? Кани даст бардорад. Бонувони нозанин, ман боҷуръат ҳастам, шумо нестед? Марҳамат, биё. Барои дар ин бозӣ ширкат варзидан се нафар дар кор аст. Як гулдухтари хеле зебо омад ва ду нафари дигар. Ки аз худаш боварӣ дорад? Аҳа, як нафари дигар ва як нафари дигар. Ки соҳиби тӯҳфа, хеле тӯҳфаи арзишманд аст. Тӯҳфа хеле тӯҳфаи хуб аст. Пушаймон намешавад. Як нафар ай наомад. Хеле хуб. Худро муаррифӣ кунед. Маҳваш. Маҳваш, хеле номи зебо. Манижа. Хеле хуб. Миҷгона. Миҷгона. Бо се нафар гуфтем, се нафар. Се нафаре ки аз худашон бовар доранд, ки дар ин бахш ғолиб меоянд. Ва акнун хоҳиш мекунам, лавозимоти даркориро биёранд. Ҳасанҷон, марҳамат, биёр. Хуб, духтарон, пеш аз он ки мо бозиро шурӯъ кунем, ба шумо тӯҳфаро аввал мегӯям, баъд шарти бозиро. Тӯҳфа: ороиши зебо аз ҷониби кошонаи ҳусни Сумая Арабка. Барои чӣ? Яъне ки як образ. Хоҳен ороиши мӯй, ороиши рӯй, чизе бошад. Барои чӣ тӯҳфа маҳз ҳамин аст? Ҳозир ба шумо Баҳриддин мефаҳмонад. Ва як нафар аллакай дар ин ҷо ғолиб аст. Аллакай як нафар ғолиб аст ва ду нафари дигарро мо эълон намекунем, ки чӣ аст, ва шурӯъ мекунем. Тайёр ҳастем? Аз шумо шурӯъ мекунем. Чӣ кор мекунем? Акнун ман мегӯям, чӣ кор мекунем. Марҳамат. Аз Сабрина сар кунем, чӣ хела? Дар ин ҷо бозӣ ҳамин гуна аст, ки ҳамин рангу боре ки карданд, ҳаминро бояд тоза кунанд дар назди ҳамаи шумо. Касе ки ба шурӯъ мекунем, ай Сабрина. Ай Сабрина шурӯъ мекунем. Баҳриддинҷон, ман рад мекунам, чунки ман ровӣ ҳастам имрӯз дар ин барнома. Ман иштирок намекунам дар ин бозӣ. Ва ин чизакҳошона бинем, бо махсус чизое доранд, ки краска шикатура тоза мекунем. Э, давҳила гуманда ин ҳозира ку розӣ ҳастанд. Одаме ки аз худаш розие, ки инҷа меояд, не? Аз худаш ҷуръат дорад, боварӣ дорад. 300 сомон дар макияж ка бошӣ, 500 сума макияж мекунад аз Сумая қати прическаш. Тамом худтон мекунед. Ман чиза намефаҳмам, рости гап. Агар ман кунам, бо безеби бад мекунам барои ҳамин. Як мусиқӣ хеле хуб хоҳиш мекунам. Шумоам розие, на? Аввал аз ин нафар, аз Маҳваш, ва дуюм Миҷгона, баъд сеюм Манижа. Як, ду, се, марҳамат. Сабрина, ту мекунӣ? Ах, окей. Худшо намешавада. Сабрина камкам ҳамиҷа дарси вай меомӯзада. Дарси хушрӯкунӣ неу безебкунӣ. Рафтем. Биё, ёша як вақте каном шавад ки до после нашуд. Аввал як бор нишон будем ба камера мардум да, баъд бо после шакунем. Мувофиқи талаби бародарамон Барон, чун дар паҳлӯш нафари хурдака касу ха гармӣ нарасидеста. Зинда боше. Биё, ма биё, ма ҳамин миҷгонаро ма як бор ку, як бор биё, ма ҳамин даст панҷама олуда кун. Не, не, қатъи ҳаму вай ҳамаш қатъи опиши кардам. Чизоро хеле хеле канда гирифтан дар кор. Чизои сунъӣ бояд ҳамаш нест бошанд. Мегӯм ки 500 сума макияж мекунем, проблем нест ягон хел. Кани, биё, рафтем. Hearing the sounds fade as the distance blurs it all. Memories I've saved are all that's left to hold. Moving to a brand new place. No reason left for me to say. Moving at a brand new pace. Finally found my way. Кани, кани. Хуб, полный, полный, рафтем. Ай пешонӣ. Оҳо, офарин, офарин. Хуб, рафтем. Ишам, ишам, хел хоҳиш мекунам. Рафтем, рафтем. Маҳина ғолиб, 500 суман макияж куҷо, 300 куҷо, рафтем. Ана ку тараф мегардем, кани. Хуш ба камерҳо, ба наворбардорон. Ҳар сеша. Ҳар сеш ғолиб, ана ҷуръат када омаданд. Хеле хуб. Шумо ҳар рӯзам хеле бо мейкап мегарден. Редко, редко, а? Акун Манижа ягон тӯи дугона шава, баъд мекуна. Хай, шумо чӣ, Миҷгона? По празднику. Дар зодрӯзаш Миҷгонаҷонро салони Сумая ҳамин ба навор гире, ки мо доказательства дошта бошем. Тамом. Миҷгона, Маҳина ва Манижа, се нафар. Маҳваш. Баҳриддин раваду зодрӯзои но баъд аз 8-9 моҳ бошад. На, дилхоҳ рӯзе ки мехоҳанд, тамос мегиранд, албатта бо кошонаи ҳусни Сумая Арабка меоянд. Ороиши рӯй, мӯй бепул аст. Ташаккури зиёд, шумо ҳар сеятон ғолиб баромадед. Албатта занони тоҷик табиӣ зебо ҳастанд. Шумо дар ҳақиқат зебоед. Хуш омадед. Ҳусни табиӣ дигар аст. Бисёр Маҳина бидомта? Маҳваш бисёр недовольный, мега тамом, яъне я мейкап, я мейкап не. Ту бисёр 300 сомон расход кардӣ, се бор меои Сумая Арабка, ино ма гап мезанӣ, туғрияй. Мешава? Кай ки форад, пагоҳ форад, пагоҳи дига, кай ки мефорад, айнои ма гап мезанӣ, ҳами тамоми ороишҳо ҷинҷиламуд мекунанд, чизе ки дилат мехоҳад ороиш медиҳанд. Мешавад? Ташаккур барои иштирокатон. Ташаккур барои ҷуръататон. Зинда бошед.